имрӯз дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҷумҳурии Тоҷикистон бо кишвари дӯст ва бародар Узбекистон, гурӯҳи кории ҳукумати Узбекистон ба кишвари мо ташриф оварданд. меҳмононро дар терминали назди марзии дӯстӣ раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвез Акрам, намояндагони кумитаи идораи замин ва геодезии Тоҷикистон, ҳамзамон гулдухтарон бо нуну намак ва шеру суханҳои ватандӯстона истиқбол гирифтанд. меҳрубону қадрдон, эй меҳмон, бар диёри Тоҷикистон марҳабо, бо дили пурмеҳра баҳри дӯстон, ҳамнаво аз Узбекистон марҳабо. баъд аз пазироии самимона ҳайати гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Узбекистон нахуст ба осорхонаи марказии шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. хуш омадед меҳмонони азиз, хуш келибсиз азиз меҳмонlar. диёри меҳрубони Тоҷикистон марҳабо. Тоҷику ӯзбек наздida булбул kuylar, she'ru g'azal, shahrimizga, yurtimizga, qalbimizga tojiku o'zbek marhabo. joni shirin toji sar kun do'st ra, joyi dar mag'zi jigar kun do'st ra. Azizim, boshga toj aylagin do'sting, jigaring mag'ziga joylagin do'sting. Jomiyu miri navoiy hamnavo, dar g'azal monandi shiru shakaram, tashnagon ro dar behishti ma'navi, bemuhabo hamchu obi kavsaram. Xush kelibsiz aziz mehmonlar. зимни боздид ба меҳмонон иттилоъ дода шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорои мавзеъҳои зиёди сайёҳӣ ва таърихӣ буда, қисме аз онҳо дар осорхонаи мазкур ба монанди нигорҳо ва ёдгориҳои даврони гузашта ҳифз шудаанд. ҳайати гурӯҳи корӣ аз осорхонаи марказӣ дидан намуда иброз доштанд ки расму оин ва анъанаҳои ҳарду кишвар ба ҳамдигар вобастагии зич дошта аҳамияти бузурги таърихӣ дорад, ки ин алоқамандӣ барои боз ҳам таҳким бахшидани ҳамкории мутақобилан судманди ду кишвар мусоидат менамояд. меҳмонон баъд аз боздид намудан аз осорхона дар китоби ёддоштҳо соя даст гузоштанд. сипас ҳайати гурӯҳи корӣ бо фаъолияти корхонаи фаръии давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ва кумитаи идораи замини шаҳри Турсунзода аз наздик ошноӣ пайдо намуданд. зимнан меҳмонон аз утоқҳои корӣ боздид намуда бо кормандон дар самти қабул ва баррасии муроҷиати шаҳрвандон суҳбат намуданд. ҳайати гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Узбекистон баъд аз ошноӣ пайдо намудан бо фаъолияти ин ду ниҳоди давлатӣ ба шаҳри Душанбе сафар намуданд.